салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар ҳамин видео лайк монед ва барои дастгирии канал комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, мо акнун либосҳои худро бо дизайни нав пешниҳод мекунем. сифаташон якумдараҷа ва ба нархашон арзанда мебошанд. инчунин барои бародарони пойафзол дӯстдор хабари хуш. мо ба яке аз сеҳхҳои шаҳри доғистон ҳамкориро оғоз кардем ки чунин пойафзолҳои босифат, кори дастӣ ва кожаро пешниҳодатон мекунем. худи ҳозир моле ба дилатонро скрин карда дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед ва мо дар хизмати шумо. суханҳои Дана Уайт бо Муҳаммад Наимов. ман пас аз муҳориба ба назди Муҳаммад омадам. ӯ бисёр рӯафтода буд, чун бисёр мехост шартнома бандад. ин ҳама аён буд чӣ гуна онҳо ҷангиданд ва ман ба ӯ гуфтам: ба ман гӯш кун, ту бояд пас аз муҳориба дам гирӣ. ин ҷанги сахт буд. ба хона рав, истироҳат кун, ба ман бовар кун ва агар касе ба муҳориба баромада натавонад, мо аввал туро даъват хоҳем кард. ӯро ҳурмат мекунам ва ҳайрон намешавам ки ӯро ба зудӣ дар атагон бинам. ин суханҳоро Муҳаммад Наимов дар инстаграмаш гузошта чунин навиштааст: 3 пирӯзӣ дар 3 мусобиқаи асосӣ. шумо шахси дунёи худ ҳастед. лутфан ба ман шартнома диҳед. умедворем Дана Уайт ба суханҳои Наимов диққат дода ба ӯ шартнома медиҳад. Даниэл Корме Ҷон Ҷонсро беҳтарин муборизи UFC намешуморад. чемпиони собиқ UFC дар ду категорияи вазн Даниэл Корме дар бораи рақиби собиқаш Ҷон Ҷонс, ки камарбанди қаҳрамони UFC-ро дар вазни вазнин ба даст овард, дар рейтинги P4P UFC пешсаф шуд ва рӯйхати беҳтарин муборизи созмон Александр Волкановскиро аз сатҳи аввал барканор карда шарҳ дод. ман фикр намекунам ки Ҷонс бояд рақими аввали P4P бошад. ман фикр дорам ки Александр Волкановский чун пешина бояд дар ҷои аввал бошад. Ҷон Ҷонс новобаста аз категорияи вазн набояд беҳтарин муборизи ҷаҳон бошад. дар охири ҳафтаи гузашта дар UFC 285 дар Лас Вегас, Ҷон Ҷонс пас аз 3 соли танаффус бо муваффақият фаъолияти худро аз сар гирифт ва унвони қаҳрамонӣ дар вазни вазинро ба даст овард, ки дар 2 дақиқа бо шикаст додани рақами якуми дивизион Сирил Ган ба даст овард. 2 рӯз пас аз пирӯзӣ варзишгари амрикоӣ дар рейтинги P4P UFC 9 сатр боло рафт ва ҳама аъзои даҳгонаи беҳтаринро аз ҷумла Алекс Волкановский ва Ислом Махачевро дар ҷои дуюм ва сеюм мавқеъ гузаронд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омоданамудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъди, хайр.